салом дӯстони қанду ширин, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Тарзи таҳияи чизкейки аз ҳама бомазза, бале, чизкейки Сан Себастьян. Сан Себастьянро ман бо барои он дӯст медорам, ки миёни чизкейкҳо аз ҳама осон тайёр мешавад. Ҳатто кӯдак аз уҳдаи он мебарад. Биёед якҷо мебинем, хеле дастури осону соддаву бедарди сар аст. ба мо 800 грамм панири хомаи лозим аст. дӯстони азиз, ман дар зери видео боз андозаҳоро барои шумо менависам. 300 грамм пудри қанд, 400 грамм хомаи 33%, ҳатман бояд 33 бошад, 5 тухм, 1 қошуқ нашоиста, 1 қошуқ оби лимӯ ва ванил. ҳамаро бо махлут мекунем ва дохили тафдон ба муддати 60 дақиқа. ҳолати омода шуданашона ҳамин гунааш, рӯяш сурх аст, вале ҳоло каме дарунаш бозӣ мекунад ва мегузорем комилан сард шавад. баъди сард шудан онро ба яхчол ба муддати 8 соат мегузорем ва баъди он дӯстон, бубинед чӣ хеле зебову хушмазза аст. афсус, ки таъму накҳаташро ба шумо расонида намешавад, вале шумо худатон омода кунед. хеле осону хушмазза аст. умедворам ин дастур писандатон меояд ва барои азизон омода мекунед. нӯши ҷон ва то дидор.